Салом алейкум, бародару ва подписчикои канали Play TG. Бародарои азиз, мо имрӯз хостем ки бозии Call of Duty 2 бозӣ кунем. Яке аз беҳтарин бозиҳои соли 2020. Ва шумо гуфтанем ки шуморо ҳамроҳи мо бошед, дар канали мо подписаться кунед, лайка биҷиқед, чтобы мо бо бисёртар бозиҳоро бурорем ва просмотрам бисёртар шава, мо бозира бо мотиватсия меамода, бо мо бозира бисёртар мегзарем. Николай сейчас в аду. Проводим его. Мы позаботимся о наших друзьях. Уходим. Захаев. Имран Захаев. Бародарои азиз, и бозира, яъне ки соли 2009 буроварда будам ва соли 2019 полный, яъне ки бо айсар обновить карда буровардан компютерои ба қувваттаракда ва мо боша имрӯз ҳамроҳи шумо и бозира бозӣ мекунем. Бозӣ бозии хубай, ҳама каса тамошо мекунем ва лаззат мебарем ай бозӣ. Пеш ай бозира сар кардан шумо да мегӯм ки подписаться кунем, просмотрора бисёртар кунем, бо айда бозиҳои беҳтаринша мо меорем барои шуморо бозӣ мекунем ва сюжета гӯш мекунем. Границы меняются, приходят новые игроки, но власть всегда находит себе место. Мы дрались бок о бок с русскими. Сюжета барои чӣ тамошо мекунем? Барои ки мақсади бозиро фаҳмем. Историю пишут победители. Лично я думаю, что мы победили. Уничтожаешь одного врага, ему на смену приходит еще более опасный. Новые страны, новые цели, новая идеология. Вчерашние враги, нынешние новобранцы. Учите их сражаться и молитесь, чтобы они не возненавидели вас за это. Имран Захаев. Яъне ки мега интера биҷиқен, чтобы бозира сар кунем ё ин ки давом диҳем. Яъне ки базаи Афғонистон, американсо базаи Афғонистон. Ана ки чӣ хеле ки дидестен шумо, мақсади мо обученияй и капитан гуфтеста ки мақсад дози ма обучения рядовою ма и одамое ки омадагиан солдато ёра ёд метам. Мега ки мисол автомата бигию, прицелора, мишенора прицел қати бизан. Мо ози ёда нишон метем. Кудакода, духакода чикали задан рафт. Стреляйте от бедра, мега. Поняли, что я имел в виду? Дождь пуль повсюду. Вы должны Кит в домон, принять мега, устойчивое кит. положение и поразить цели, используя прицел. Рядовой Аллен, покажите нашим друзьям, как стреляют рейнджеры. Сперва присядьте, а потом прицельтесь по мишени. Ай, кит бқаб мега, ака мега ки бишин ба прицел бигӣ. Рядовой Аллен, прежде чем открывать огонь, прицельтесь как следует. Мега пеш аз тир задан прицела Всё хушрӯ очень қапем. просто. Хочешь поразить мишень? Целься через прицел. Укрытие малой прочности вполне можно пробить из некоторых видов оружия. Рядовой покажет вам. Во, аҳамият дода бошен, афғонӣ ваи гап зад, пуштунӣ гап зад ё тоҷикӣ гап зад. И последнее по счету, но не по значению. Осколочные гранаты. Рядовой Аллен, возьмите несколько осколочных Локин гранат. асан ба фикрам пуштунӣ Бросьте гап гранату так, задеста. чтобы поразить сразу несколько целей. Гранатара мега я намуди парто ки чанд кас цела бизанӣ, мақсад чанд цела бизанӣ, чанд нишона. Хорошо. Гранаты могут скатиться по наклонной плоскости. Дважды подумайте, прежде чем кидать гранату вверх по склону. Что ж, Пешаи гранатора спасибо, партофтан рядовой мега Аллен. фикр ки ки Идите чӣ хел на мепартоӣ, полигон. барое ки метавона Генерал ки Шепард каҷала проверит бирава. вас в деле. Ана мара тарафи полигон рӯй кардестиам, полигонда Скажите мне, чему вы мара генерал проверка мекунад, ку ман мегзарам ва я дар саёне усағира машқ кардест, чӣ каде ремонт кардестиам. Да у меня их 5. Отвяжись. Бародарои азиз, нашуд графика, нашуд изображени бозӣ гуфтанем, ки одамое ки соли 2009 ҳамин бозиро бозӣ кардагианд, фарқ мекунанд, ки бозӣ хела графикаш, изображениш зуртар шудагия. Одамое ки бозӣ кардагианд. Мега генерал худаш омадагия, одаморо проверка мекунад ва ман бояд ози пистолет интихоб кунам. Пистолета мега уже гирифтӣ ва ягон автомат ё винтовкаи дига бигӣ. Ана гирифтум. Ана ки мега бо алишка пистолета. Мега ай автомат, ай винтовкара пистолета тездар мешава бироварда, тезтар. Яъне ки генерал мара нигоҳ дора, шеф, бояд ман обученияра зуд гузарам. Рафтем. Вақте мишени нав биромад, отчёт сар мешавад. Инҷа бо одамои простоям как мишен мебироям ва ёра бояд мо назанем. Вақт қатъияйда. Бояд обученияра хушрӯ гузарам. Дидестена то? Дидестен ки инаи дранда бо одамоам аслан ва ё как прицел. Чиндемшон. Хотя бы я минута бояд успеть кунем. Аҳа, я дақиқа шид, нашид, намедонам. Нигоҳ кунед, дар байншон мишелода одамо ҳам ҳастанд. Одамоша бояд назанем. Бояд успеть кунем. Я минут нашида. О-о-о-о. Ана. Вполне прилично, хотя тебе есть куда расти. Ладно, иди наверх к остальным. Внимание, мы выезжаем. Ана ки чӣ шуме шид, да, мақсад чӣ балое шид, ки мақсад чепе шид. Моро гуфтанд, ки ҷо ба ҷо мошинода бишинем, ки ҷои мон рӯи намедонам ки ҷо. Мо дальше бозиро тамошо мекунем. US Army Rangers. Йосеф. Мы самая мощная армия в истории человечества. Каждая битва – наша битва. Происходящее здесь может иметь далеко идущие последствия, и мы не будем в стороне. Ваша судьба сейчас зависит от того, сможете ли вы научиться использовать современные методы ведения войны. Мы не можем дать вам свободу, но мы можем научить вас, как обрести ее. А это, друзья мои, стоит дороже целой военной базы. Конечно, это важно, у кого самая большая дубина, но не менее важно, кто ею размахивает. Пришло время героев. Время легенд. Историю пишут победители. За работу. Командор игрок якум рӯз. Анаҳа, сар шуд. Заданмон, ана ки мақсад пушай сар рафтаге, дидестен хитон. Капитан. Рейнджеры, ведите! Мерем, нигоҳ кунем акнун парара. Душманонро бинем, чӣ хел бисёранд. Мақсади мо бояд амвора чиндан сағиро, лекин чӣ мепаронанд. Ёш даиҷа дам гирифтестан, чӣ кардестан? Мо бояд ҳамаямора бичинем. Нигоҳ кунем, як снайперча мебуд, ништяк мешид. Ҳамишам соза. Ба фикри ман ози ё поддержка рӯй кардестан, ҳамун тарафа самолето бомбить мекунанд. Барои ки рация қатъи гуфтеста, чтоб принимать гранатомёт, примените се мақсад мега. Так гранатомёт меравад, да? Дидем? Мекафона. Била мара задестан. Ништяк буда, она дидестен, парондестен, оз мепаронем шумо. Она дидем мошина. Намемурам партобо. Гирифтан. Гранатомётча зурай да мақсад, лекин тамом мешавад. Ози ёра бомбить бояд бикунанд. Аму самолётое ки мо через рация пайдо кардем, аму оз бомбить мекунанд. Ин сағирам лекин чи бомбить кардесам. Ин одами бисёра накиштум. Мара мега ки вернись машину, аким обратный мошин брав. Ҳозир мерем мошинда мешинем. Ба фикрам ай мошин бомбить мекунем чи? О, ана иш мада маҳкум. Ранги чизи терминатор. О, ништяги бад то мекунам. Эй, парень, мега на парон. Эй, а мы не слишком близко подобрались. А когда это Шепарда волновало? Нигоҳ кунед, ништяга да. О, ана ёромон омадан айсе. О, гуфтум ку рация қати ози чӣ мекунанд. Отлично, мы движемся. Инаи танкача ништягаам дага медромадем. Ин сағиро надромадан ку мошинда. Ё засада да меистанд, мақсад. Хантер 2 пытается прорваться. Танка и душмано, и танка, и чикале, и мошин. Деолтанака и чи. Нигоҳ кунед бачаҳо, ҳичи наметовад. Ҳама чанг ғубор аму автомат, аму самолётое ки рӯй мо задан, ҳамара полный титпит кардагиам. Мақсад мо бояд дар мидрин душманора биёем титпит кунем, на ёрои мо танка панка қати рафтест. Ёх, паровалический ранг дар Тоҷикистон пусудагиам лекин. Спокойно, ребята, это Дикий Запад. Ален, куда ты стреляешь? Там никого нет. Обычный одам мумкин нест паронда. Следите за переулками. Прикрываем. Бозира зур кардем ки мақсад сини аму одами просой мекунӣ автомата дастошам мебардорам. Ин сағирора мега ополченцоан, душманоан просто наблюдать кардестанд. Зуб даю, это разведчики. Это не значит, что мы можем мега их 100% пристрелить. Гарантия то метем ки амиё разведчикон. Вы их видите? Видите? Не вижу, парень. Всем Хантерам, это Нишон нест сержант Фоули. шумо, лекин ман дар ҳамин Приготовиться к бою. гранатомёте Огонь чи нескольких позиций. маҳкум шуд. Нас тут будет целить со всех сторон. Уна унаашонан, унаашонан. Сағироёро чиндан дар кора. Гирехтаншона, бигирехтаншона, як як чи мечинада. Кириш ба филм тамом намешуд. А, уна тао барои якҷу зад. Бисёр бад зад. Бисёр бад зад моне. Ай засада зад, якҷу зад надидем. Бола ю хобисур будан сағиро. Бисёр бад задестан, якҷу задестан, мала. Мурам деҳқоншар задестем да. Айростидам хеле занане ҷону мебурам. Пеш омад, хуш омад, ҳамин касе пеш омад задан мегирем. Аҳ, дадани. Ёри диҳе, ёри диҳе, бародаро кидат накунем. Билайҷа кам таракта нито кунӣ тамом ҷарас мебурам. Они наверху. Омадестан, Впереди омадестан. светошумовые. Отойди от чертовых окон О. и закрепиться на верхнем этаже. Питаки намурдан лекин сағиро. Бала бисёри баданиё сағиро. Ёзи асли пушка қати мезани сёшон. Ништяк кардагианда бозира. О, иша бо бросок зад. Чизе ба забони хичон гуфтеса, ба забони пуштунӣ гап мезанам, чӣ гап мезанам? Вижу школу. Нигоҳшон кун, нигоҳшон кун, ав сағирора. Боеспособны. Мы под шквальным обстрелом. Ман таи домой шуд мана Помощи. бозӣ ҷои бозӣ доранд ха стадионча. 2-1 омадестем. Ёри расонӣ, ёри расонӣ. Хайрат ҳамин гранатомёт, гранатомёт дорем да. Ана дидестем сағирора чӣ кор мекунанд. Цель на 12. Магазин, пагазин буд без проблем будай да. Нигоҳ, нигоҳ. Лекин тез тамом мешавад. Осторожно! Несколько укрылись в кабинете справа. Хантер 2-3. Это Сағиро дар таол бисёранд ки ин партаву стулбое ки худмон доштем ку ё ҳамон хеле партаву стул доштем. Як ҷой парондастиам. Сағиро мепаронану мегирезанд. Тири каша гузашт чӣ ба пеши ман? Ҳичка нест, инҷа 100%-аи парта марта. Инҷа мактабае чие? Мақсад мо дурин мактаби сағироро чӣ ба доштагиам. Тирора диден чӣ хел мегузара? Сағироро намедонанд ки мо дар иҷоем. Гранатомет агар кафа бала қариб бизанам ман. Гранатомон сист будайда мақсад. Воҳ. Гранатомон сист чота гранатоо сист. Агар не бизана як 6-7 каса бикша. Ам як каса ба я азоб мезада, амро ним кишиш мекарда. Мега касе ӯ кабинети дигари давид рафт. Сағиро хеле буданд дар идрун. Тозае, тозае. Чисто мега сағира дар иҷа касе ҳаст. Вижу, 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 сейчас. Ору таққуру кунем. Чизе гуфтаиста. Хантер 2-1, это Оверлорд. Доложите обстановку. Ноутбук надиди бо. Противник отступает. Мошинчои қадима ча. Принято, Хантер Volkswagen 2-1. чай чей? Следуйте в точку сбора осторожно. Могут быть мины. Отбой. Воҳ, метавонам мега иҷа да мина боша. Воҳ, нигоҳ ки бисёрам, бисёрам, бисёрам. Чиндан дар кора, чиндан. Мақсад бозира чи зур кардагиан, интересни кардагиан, да? Граната рафт. Воҳ, сағира гранатара монд. Вас убила гранатай. Ака мақсад ба фикрам ай аввалаш сар намеша, ай о хайрат ай давоми бозӣ. Давом шуда. Ёра уже гошла чиндем. Ят зинда. Бо гапзанишон маълум айда гап мезанам. Мақсад гуфтагиам ки как будто дар Афғонистон, лекин ё арабӣ гап задаистанд, ё пуштунӣ гап мезананд, нафаҳмидам. Ранги арабӣ. О, тарбуза бинед, тарбуз. Воҳ, ништяк кардагиан тарбуза. Мезаниш бо мекафа. О, ёрои ман. Воҳ, мара мега ки таъриф кардиста, мега командират маем, мақсад гапи мара гӯш мекунӣ, рафтем инструксияра дар вертолёт метумад. Шумо бошад тамошо мекунед. CIA чимчи организатсия. Инструктажа дод, яъне ки каҷо рафтан дар кор, чӣ кор кардан дар кор. Как я выгляжу? Как настоящий плохой парень. Для твоего задания идеально. Макаров будет наградой. Макаров не добыча. Скорее бешеный пес, убивающий направо и налево. Помни легенду. Это залог твоего выживания. Это отряд 141. Добро пожаловать в ряды лучших бойцов планеты. Благодарю, сэр. Когда я вижу остальных. Мақсад мара лучший бойцои Цель модуль автоматической системы контроля в тылу врага. Военный ҷаҳонида қабул кардагиан типа. Я бы сказал, на жестоком холоде. Я ҷои хунукӣ рӯй мекардиан мара. Казахстон, Қазоқистон рӯй мекардиан. Представить кунед. Тағйироя намуди бозиро мекунанд ки ҳатто я англичан ишаби байрақи Англия дар танаш. Я ҷои туфта партуфтагиан ки яха. Анам яхида бояд ман бигзарам. Хайна хитон нигоҳ кунем, бозира дам бигирем. Представь ки ҳам хеле ҷо да рафтаст, ҳамҷа биғалтӣ тамом. Худо раҳматӣ мешавад. Ё специально либос доранд, да, мақсад? Оставайся здесь, следи за мной и жди сигнала. Дидем, ба ҳам хеле чизако морам бояд броем болои ях. Сағира лекин як чизи будаи англичан. За мной! Мега биё ях бақувватай, ай қафои ман. Дар ҳақиқатам мумкин ҳам хеле бошад дар зиндагирам. Лекин мо бояд оромона лабид, как будто дастош ларзидаистай. Ин чизаки мо. Била бозира дар чиво зур кардагиам. Ба худо мегӯ ях хайрустие. Ништяги бад кардагиам, да? Барои хеле пора кардан магарам як 2 сол 3 сол машқ кардан дар кора ки дар яқинам хеле баромада. Она шавобара тарма омад. Тарма омад, мақсад ман ғалтидам. Мега тона биқапенака. Ҳай кӯшиш мекунем тезтар бурем. Барое ки яха бинем тез тити пора мешавад. Зур кардагиан аз самом деле бозира. Мо сағира лекин буромад хела. Нигаҳ кунем буромадестем. Бояд мақсад успет кардан дар кора ки ҳамун ях чӣ нашавад. Финиш да ҳами бидайда. Бала, ба я азоб буромадеме. Удачи, приятель. До встречи Туда, на той удачи, стороне. Родной. Ва! Анаки мақсад мо бояд парем унаву сағирара дидесен? Бля. Опасно, опасно, братва. Опасно, опасно. Бозира ништяги бад кардагиам. Бояд успет кунӣ ки унам ях тити пит мешавад, да, агар натонӣ биромадан. На самом деле бозира ранги реални кардагиам, да. У ҷурои ма куҷо шид? Сағира мурд, чо кард? А, не, сағира зинда буда. Нигаҳ кунем болои кӯҳда шапу-шап мешавад ози Қазоқистон. Проверь датчик сердцебиения. Датчики дила мақсад Сейчас ты мега должен меня видеть. Я синяя точка. Все неизвестные объекты будут показаны белыми точками. А, мега ма ҳами нуқтачаи нами синий цвет. Инами цвета дидесе маргат касе. Ана ана датчики дилай мақсад дили кадом мебизана. Ҳаму душманай, ҳаму ранги сини маем. Ё мега хит накардесан ки мо дар иҷоем. Мақсад чиндан дар кура ёра. Ана чиндаем шон. Ин сағира профессионални убийца айда мақсад ҷурам англичан. И болои кӯҳда ё чӣ доштиам? База. Инами дездо. Автоматчаи ништяк дошт, лекин лекин чени автомати ман нест. Датчик дора автомати. Датчикча дора ки через задани дил медона ки кеҷода кие. Уна қарибода кадоме аст. Уна дидем. План тот же. На счет 3. Раз, два. План мега он план на счет 3 мепаронем шон. Баъд ду гуфт ма уже чиндам. Мақсад безебиш чие ки ҳаво, яъне ки барфай, барфи шамол қатъя видимост, яъне ки нолай гӯё ки да нол неу ам я 20% мебинӣ ё 30%. Барои ҳаму датчики движения дилае ки мақсад ба ҳамин датчик Разделимся. Я Мо возьму мебинем. тепловизор и буду наблюдать за обстановкой с холма. А ты иди на базу под прикрытием Бурана. В такой Это метели база охрана Мегабрама. тебя не увидит, пока ты не подойдешь вплотную. И следи за датчиком сердцебиения. Удачи. Мегам, датчики дил мезана, комрам нигоҳ ки через ҳамун мақсад меои. Бурани ина одамо омадасан, дидем, ба ё мара намебинам, барое ки ҳаво безеби бада. Прячься. Справа, ай тарафи Охранник тебя рост засек. мегам. Аҳа. Он мой. Противник справа. Ё меган омо, ё леки мара соз намебинам, сағиро. Холодно сегодня. Кто мог знать, что будет снежная буря? Эти типы в ней совсем не... Ё хит накардагиам, ки ман ёра чиндесам, барое ки видимость вообще намебинӣ чира. Машина. Чиндестам, шон хит накардест. Хороший Раҷо выстрел. мегам мошин. Внимание, машина остановилась. Высадились четверо. Осматриваются. Спокойно. Мошин, мошин мега. Какое-то Ой, движение шер. на полосе. У сағира Группа бойцов. аюҷа 20 с пойдеста. лишним, похоже, идут к тебе. Дидесте, ма бояд Вот и амуҷа брам. заправочная станция. Ты ее нашел. Анамира бояд ма бигирам ва бомбара монам. Анаку уи худан дар курае, ки бомба накафа. Спутника. Так, подожди. Диден, даедирим чанд чиза. Ага. Похоже, спутник в дальнем ангаре. Бомбора Иди туда. диден. Быстро. Унаҷа бо 92 метр нависагие, ки бояд мо онҷа брам. Почему не в патруле? Видимость вообще нола, ҳеҷ чира намебинӣ. Хай, хитон дидестем, ки мақсад ами пеши пеш Вижу меоба, крупные кам тарак зацепки мебинӣ. возле вышки. Похоже на БМП. Не суйся Унау туда. датчик Укрытие, барои они мо тебя да увидели. чизи да автомати ма, ки датчики сердца, яъне ки датчики дил мебинем через ами, ки дар пеши мошини сағироам видимостшон нола. Унда ки мара дидестам, чӣ хеле ки намедонам, чӣ хеле ки мара хит кардам. Мақсад, бояд ма цели худам бирам, яъне ки пеши ҳами сағира бо омадам. Пейзажами любуемся. Пошли. Запретная зона ба урусӣ навистагия, барои ки Қазоқистонае ку. Сағиро як чи бозира зур придумат кардагианда. Мақсад, пацан хит накард, ки ози мекушемаш. Исиниш лекин бо камтар гарма аки. Мақсад, дрин медрой, намеги, ки да ӯ берин буранай, барфи безеб ана унҷа. Найди Цели наверху мой, модуль она ки- автоматической системы контроля. Нишони мо, нуқтаи мо инамиҷае. Роуч, меня заметили. Не дергайся и не стреляй. Роуч мега, мара меня заметили, не дергайся и не стреляй. Мақсад, мара ҷурамона қапидан ва медонанд, ки мо дар ҳамун ҷоем. Мега, сдаваться ки, агар не, ҷуръата мекушам. Ага, мақсад, бояд мо сдаваться кунем, ки ҷурамона накушам. Не ки мо аки намедонем дар ин ҳолат чӣ кор кардан дар кора. Мақсади бозиро фаҳмидан дар кора ва мо боша взрыв мекунем. Чун ёҳашон ба взрыв мешавад ва анахе ай ҷураи мо спасать мешавад. Укрываемся за мигами, идем через предангарную площадку. Сағирара спасать кардем. Диден, чанд кас мурда дар иҷа. Ане ки ҷураи мо спасать шуд. Аҳамият додем, видимостам камтар пайдо шуд. Агар ҳамҷа мебуромадӣ, чира намедидӣ. Ҳаминҷа шале ки ман нафаҳмидем, чӣ хеле кардам. Вроде ҳаминҷа мебуромадӣ, чира намедидӣ. Евар буран соз шид. Нигоҳ кунед, чӣ хел бисёрам парто. Агар дар ҳамун самолётҳом шита мешид, ништаги бад мешид, да. Сағира мега, я его вижу. Мақсад, бояд мо ҳамун су равем, тарафи цель. Сағиро як ҷой задестиям. Камтарак дига ҷону монда била. О, хайрият ҷон ба худ омад. Қариб мемурд. Уна уна шана. Намурд сағира. Ёрои ман буданд. Оҳ, сағиро ба чӣ омад? Ин чизакшона гирифта мешта боша. Нижникшона мешин гирифта зиниш. Билаё бисёри бадан сағиро. Бо ба охирин мошина лижадор мераванд сағиро. Мақсад мо бояд амусу бираем. Цела дидестен цел. Цел яъне ки нишон, нишони мо амусуа. Сағиро бо қафои мо омадестанд. Ай чишон гирехтем. Оҳ, ништяк ая. Ништяки бад кардагиан сағиро бозира. Нича русча. Ё ай базашон ба филм ҷои ҷо намераванд чи? Метарсанд чи? Оҳ, сағиро. Майдони мо не. Сағираам зуд да. Ки намедонанд ки мо кием, ора ки мегӯянд. Кроуш биё, бишин. Мо сағирош дар поёнанд чи? Ништяги бад мерафта чи? Скутера чи? Билав қамсо сағиро. Ништяги бад мерафта, тези бад мерафта. Ростишам амхали тез мерафта боша. Пати противникам ништяк мерафта. Балаём хела будем. О. Пистолетчаи ништяк, лекин я чи мепарона. Иҳо. Но, на таувара. Намедони худат киҷо рафтаст, кайф мекунӣ ба худо. Ай боло вертолёт. Пистолетчаи безлимитный. Тираж аҳ тамом намешавад. Паронда мегирӣ. Ништяга. Як кунем бародарода. Мезанишон тит пит мешаванд. Бо вертолёт чон айдони сир мекунанд сағирора. 1 километри дига монда ки мо мерасем 1 километр пас. И чизмонам ништяги бад мерао била. Чашм кардем чи? Азгон я намуди гирифтан дар корае ки аян амҷа разгон гирифтан дар кор. И разгонмонам систае ба фикрнум хай кӯшиш мекунем. О, рафтем. И бачаи оча. Оба, ана. Ай шашум попытка кардем, чандум кардем, мақсад хай тонистем. Мега биёен борт биёем мо шуморо дидестем. Хай мақсад заданияра ба фикрам гузаштем. Ана бародарои азиз, и бад бозии Call of Duty. Агар мақсад шумо бихоҳед давоми амира агар бибинен, марама дар комментария нависен фикротона дар бораи ҳамин бозӣ, лайк, подписаться кунен. Агар мо бинем хоҳишҳо бисёр боша, ба фикрам бозии беҳтарине, мо қисми душа мебурорем. Ай хоҳиши шумо нигоҳ мекунем. Дальше саломат бошен. Канали мода ҳама вақт подписаться кунен, лайка аётон. Этот Макаров ведет собственную войну вне всяких правил. Он не побрезгует ни пытками, ни торговлей людьми, ни геноцидом.